ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир барои шумо мехоҳам либосҳои мавсимира, абаяҳоро нишон диҳам ва нархоша фаҳмонам. ин видеора ман аз корвон тарафи мираж поёни ҳафтум дарвоза сеюм магазин ба навор гирифтагӣ ҳастам. ин дохили бозор надромада поёни анамин ҳафтум дарвозада сеюм магазин дуроед бинед. анами қадар либосҳои фасони хушрӯ бо нархи арзон ҳастай. ин киртоҳо мисол дариҷа киртоҳоям хе ламиражиё ҳастай. ламираж яъне резинкаяй. бинед киртапоча дора, киртаи холӣ дора. киртапочаҳошон то 150 сомонай нархи донаш. нархи оптумуш арзонай. киртоҳошон бошад ҳаст 130 140. хуласам хел нархо дора. ина марҳамат почаҳошо набинед чӣ хелай. то размери 54 ҳастай размер. метавонед ки нависед, мо доставка дорем. касоне мисол имконияти омада харидан надора, ба дигар давлатҳо низ мо равон мекунем. киртоҳое ки ман нишон додистам аз 140 130 150 сар мешава. албатта ки нархи донаш. нархи оптум гирифтан хоҳед, ино арзон мешаванд. касе мисол харидор бошад, шумо метавонед ба ман нависед, бо ман барои шумо аниқ мекунам ки чанд сими метиян. бинед чӣ қадар хушрӯ. муҳим он ки шумо моделёша тамошо кунед, мисол хитонда интихоб кунед. чӣ хеле ки дар дигар видео ман барои шумо гуфта будам ки видеора ман барои он мекунам ки бо нарху наво шумо шинос шавед. бинед чӣ хеле хушрӯ киртоҳои фасон. ино бепочаянд. ино ҳам хе киртоҳ чун дарози хушрӯ. на марҳамат беҳад киртоҳои фасон 200 то 200 сомонай да. қиматаш 200 сомонай. ҳозир ман нишон метавонам. бинед чӣ хеле хушрӯанд. стилои вай духтагиян, стилои турки духтагиян. на поёношон аҷоиб фасон. ҳозир бо дигар намудошам нишон метиҳам. тамошо кунед. анамино то размери 56 доранд. анами ду намуд гул, ду намуд модел. поёнаш ҳам хеле вай омадагиай раскришонай. иҷода дӯстони азиз ҳастай абаяҳо. анами намуд абая 180 сомон нархи донааш. ҳозир бо абаяҳои арзонтарам нишон метиҳам. ана шифониё боша 150 сомон абаяҳо. баъд инчунин ҳозир абаяҳои 200 сомонаям омадагиай. хулас марҳамат тамошо кунед. беҳад борои хушрӯ. анам дидед, ина ино шифониёш аммаш сангча, ино 150 сомонӣ. марҳамат. агар дар кор бошад нависед, доставка дорем дӯстони азиз. такрорам ки шава. беҳад ваёи хушрӯ барои шумо. ина халат астай. нархи халат 150 буд 160 буд. ами хелайда ин худашам хе тоқаяй халати дарози хушрӯ. чӣ хеле ки гуфтам, агар ки харидор бошед метавонед ба ман нависед. ман бо рафтан нархша аниқтар карда ба шумо пешниҳод мекунам. анаи вилюриёш бошад дӯстони азиз. анаи модели дигашай фасонаш дигай турош. вилюрош 180 сомонӣ. баъд бо доран иҷада вилюрое ки ҳамаш сангча задагай. қафош ҳам хе сангча дора. анаваё 200 сомонан. ҳозир агар шава мисол дариҷа хушрӯтарак бо аз пеш ман нишон метиҳам абаяҳои 200 сомонара. абаяҳои беҳад фасонай. мисол иҷа нархи донаша гуфтаистам. касе ки барои фурӯш гирифтан мехоҳа, ин нархҳо арзон мешаванд. на нигоҳ кунед, анаминош 200 сомониян. ин қафоҳошон катиам хе сангча доранд. на остиношон хичон ламиражи хушрӯви тоза ламираж кати тайёр шудагӣ ҳастанд. дидед қафош чӣ хел омадагиай. ҳамаш сангча. чӣ гуле ки мисол дар пеш дора, аз пешаш ами ламираж, аз қафошам ам хе гул дора. аз сангча. анамишам 200 сомонаш. ина марҳамат қафоша бинед чӣ қадар хушрӯ рӯ додагиян.
дӯстони азиз, ҳозир ман барои шумо халатҳоро нишон метавам ва двойкаҳоро. Иҷада бо ҳастаи двойкаҳои 110 сомона. Анами намудҳои 110 сомониян. Нархи донааш оптимаш бо арзон мешавад. Ана якм истодагии Луи Витонаш кам мондагия, намедонам агар тамом нашида бошад. Ана сангчадорош бошад, ино 110 сомон нархи анами донааш. бинед хушрӯ, то размери панҷора дора ира. Хичон ва яй материалшон резинка. ҳамроҳи почашонай чӣ тавре ки дида истодаед. Почаҳошон бо манжет дора, ки бисёрам удобни хушрӯ. Дар иҷа боша ҳаст анамин якм куртае ки коричневи вай мебинед, бежави, ино нархошон 150 сомон нархи дона. Ана дуюм сабзу розовира чӣ хеле ки мебинед, инош боша двойкаян. Двойкош боша 180 сомон. Баъд ана ин дунтай дига абманкая розовию бирӯзови. Ино болош кушода намешавам, хе абманка омадагиай 200 сомон. Неке беҳад сангош хушрӯвай, хичонам моделеш хушрӯвай. То размери 56 ада мхе доран. Иҷада боша инаи платьёи ламиражои жатка ҳастай. Прессированиянам хелиё бисёрам хушрӯ. Чӣ хеле гуфтам, и курто 140 150 инам хеле нархҳо дора. Нархҳои донааш ина марҳамат бо арзон мешавад. Шумо нависед, и ҳам хел нархоша гуфтам ба мо, бо гуфтан агар харидор пайдо шава, албатта ки бо арзон карда пешниҳод мекунем. Баъд ана ин намуд резинкаҳо ҳастай. Агар дар ёд дошта бошед, резинкаҳои яъне маечниҳо ҳастай. Ҳамин куртои маечнии туркиро нишон дода будам у видео, 150 сомӣ будан. Ана ино бошад маечниҳои узбекистонай. Нархҳои ино 110 сомония. дӯстони азиз, агар дар кор бошад, марҳамат нависед. Агар касе оптим гира бо арзон мешава. Донада 110 сомон, размерҳои калон дора. Дар иҷа боша халатҳо ҳаста, ҳамроҳи почаҳошон. Беҳад халатҳои хушрӯ, бамбуки дутарафа ғафс. Бисёрам ғафси хушрӯванд. Нархҳои ино сар мешава аз 130 сомон. Амхе 130 сомони, ҳамаш 130 сомониай поча дора. Ина инош балшимеркай бе почаян. Анам ино балшимеркай худшон пешошон тугма дора. Инош бе почаян. Ана то размери 50 боша поча доран. Дохилша бинед чӣ ғафсаки хушрӯай. 130 сомони дӯстони азиз. Агар ки барои савдо, барои харидан, фурӯхтан агар гирифтан хоҳед, и бо арзон мешава. Рости халатҳо ҳама ҷода ҳар хелай бисёр вақта мхе борӣ када ё материали безеб карда распродажа кадагиян, вале и сифаташ хубай. Рости анамин порсол аз як ҷо ман видео карда будам. Анам халате ки 130 гуфтаистам тугмадоро бовар кунед. Намедонам 190 сомонӣ гуфта будан, амхе гуфта будан аз як дукон. Хулас нигаҳ кунед чӣ хушрӯ. Дар иҷа бо ҳаст халато, курто, нархошон бо итарафши 150 160 амхе нархҳо доран. Агар бо чӣ хеле ки гуфтам харидор бошед, нависед. Ана ино тройкаян дӯстони азиз. 150 сомонӣ, беҳад фасони хушрӯ. Чӣ дора? Ина калтак майка дора, остин дора майкош. Айболош, безрукавка ва брижаш. Тройка. Беҳад хушрӯ. Видеои имрӯза агар барои шумо дар кор писанд омада боша, мондани лайкро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Умед дорам ки боз ҳам видеоҳои нав ба нав шуморо интизор